امشب چنل با اشتها бон суағ мегӯям барои кулли тамошобинони телевизиони душанбе ин аст барномаи бо иштиҳо бо шумо чунар вақта мубориз усмонов ва имрӯз мо сафар мекунем ба кадом мамлакат дӯстони азиз ба мамлакати фағонса имрӯз дар меҳмонии мову шумо бори аввал дар доираи барномаи мо ошпази касбӣ яке аз ошпазҳои пешсафи мамлакати фаронса инам бошад фредерики симоне мебошанд ки ман шуморо расман ба барномаи мо хушомадед мегӯям бениҳоят шод ҳастем ки рӯз шумо моро ҳамроҳӣ кардед ман сараввал мехостам ки шумо як таманиётҳои неки худро ба кулли тамошобинони азизи телевизиони душанбе мерасондед. Салом ба Тоҷикистон бо иштиҳо. бо иштиҳо ин аст номи барномаи мо. Имрӯз бисёри тамошобинони мо умед баро мебарам ки дар ҳайрат мемонанд, зеро хӯроке ки имрӯз ошпази мо интихоб намуданд аз маҳсулотҳоашам дидам ман гуфта метавонам ки хӯрок душвор аст. Сараввал ман мехостам ки каме маълумот медодед барои мо ки имрӯз чӣ хӯрокро шумо омода мекунед ва барои чӣ маҳз ана ҳамин хӯрок интихоб шуд дар барномаи мо. D'accord. Alors en fait, je t'ai préparé. тамошобинони муҳтарам имрӯз як десерт, як ширинӣ омода карда нишон додани ҳастам ки барои омода кардани он мо аз креми моеъ, қаҳвадона, барги желатин, ванил ва норинҷ ва ҳамчунин аз шакар истифода мебарем. беҳтарин саволи аввалине ки пайдо мешавад ва фикр мекунам ки ин саволи мубрам аст. Шумо бори аввал дар Тоҷикистон агар хато накунам таъссуротҳо чӣ гуна ҳастанд аз мамлакати мо махсусан аз шаҳри Душанбе пойтахти азизи мо? Alors, il faudrait encore rester beaucoup plus de temps avec vous ici. барои он ки нуқтаи назари ман оид ба Тоҷикистон мушаххас бошад ба ман лозим аст ки боз чанд рӯзи дигар дар Тоҷикистон истам бо мардуми Тоҷикистон зиндагӣ намоям. Вале таассуроти аввалини ман оид ба Тоҷикистон ин аст ки бозорҳо хеле зебо ҳастанд. фаҳмо бениҳоятам хуб. ман фикр мекунам ки фурсати он расидааст ки мо оғоз кунем омода кардани имрӯза шириниро. аз чӣ оғоз мекунем? Мегуфтед ки пеш аз ҳама аз кадом маҳсулот истифода мебарем ва баъдан баъд аз он чӣ корҳоро бояд ба анҷом расонем? On va commencer par la chose prioritaire qui est déjà la panna cotta parce que мо пеш аз ҳама панакота моеъи панакотаро гирифта дар пиёла мерезем ва онро барои он ки андак сахттар шавад дар яхдон мегузорем. je laisse mon ami ман мехостам ки шумо асбобро ба кор андозед. l'appareil. беҳтарин ман худи ҳозир онро ана ба кор андохтам. аллакай гармияш бояд чӣ қадар бошад? Баланд монам ё на? Il faut que ça chauffe tout doucement. Donc бояд ки оҳиста оҳиста гарм кунад. non, ici, ok, bon, c'est super. Donc on laisse chauffer. Alors la recette, on peut la donner en entier la recette. Hein. мо ҳозир барои як ду нафар омода мекунем. барои ҳардуям онанитараш. Voilà, pour nous deux. Ah oui, pour nous deux. Mais je vais donner la recette. ман ҳозир тавсияномаро барои умуман тамошобинон пешниҳод мекунам ки онҳо тавонанд дар оянда барои 8-10 нафар ҳам омода карда тавонанд. хуб дастурамали махсус аз Фредерик Симоне дар барномаи бо иштиҳо ва шириние ки мо имрӯз бо ҳамроҳии ин ошпази машҳур омода мекунем ном дорад панакута. як оилаи хурд аст. як оилаи хурд аст барои як. Alors, омад дар Тоҷикистон оилаи хурд гуфта тақрибан як 8 нафар ё ки 10 нафарро дар назар дорам. барои ҳамин инро ҳам ба назар гирифтанашон лозим аст. анамита бисёр на аз оилаи хуб. масалан бо хӯрокҳои миллии мо ошно шудед.
аст оши палав, хурутоб, бисёр хӯрокҳое ҳаст ки мо дар Тоҷикистон омода мекунем. Шумо чашидед онҳоро, кадомаш барои шумо писанд омад ва аллакай гуфта метавонед ки масалан оши палав ё дигар хӯроки миллии тоҷикро шумо омода карда метавонед? Alors moi, dans la cuisine, j'aime tout. Je ne suis pas quelqu'un de difficile. Et je n'aime pas faire la différence entre un plat ou un autre. C'est quand c'est bon, la cuisine. ҳамчун ошпаз ман миёни хӯрокҳо фарқият намегузорам, тамоми хӯрокҳоро дӯст медорам. Тамоми хӯрокҳоро дӯст медоранд ин нафар, яъне ки ягон махсусияти хоса ё ки ягон хосияти афзалиятнок дошта бошад, ин чиз муҳим нест. Муҳим он аст ки ин хӯрок аст ва тааллуқ дорад ба ин ён тамаддун, миллат ва ин бениҳоят хуб аст. Имрӯз хӯроки интихоб намудем, ин хӯрок ватанаш кадом аст? Alors la panna cotta, c'est d'origine méditerranéenne, c'est italien la panna cotta. панакота аслан ин моли кишварҳои баҳри миёназаминӣ, хусусан Итолиё мебошад. Итолиё мебошад. Mais nous, le sud de la France touche l'Italie quasiment, donc forcément. ва ҷануби Фаронса ки бо Италия бисёр наздик ҳастанд, ҳамсоя ҳастанд, ин фарҳангро доранд. C'est un dessert que j'aime beaucoup, la panna cotta, parce que c'est crémeux. ман панакотаро дӯст медорам барои он ки аз крем омода мешавад. Qu'est-ce que c'est? Мана. Ин дар кор мешавад. Ah, la planche. Mon ami, la planche. Merci. беҳтарин. Bon, là, on a mis la crème liquide. мо ҳозир кремро гарм карда истодаем. ана акнун шакар ки дар даруни крем об шуда моеъ шуд, баъд барги ванилро истифода менамоем. Est-ce qu'il a vu, est-ce que tu vois cette vanille, comment qu'elle est grosse? Elle est très grasse et regarde, sens cette saveur, comment que c'est magnifique. ман бӯи ванилам бениҳоятам хуб аст дӯстон. умуман барои ман шавқовар аст ки шумо чӣ гуна ошпаз шуданро ба ҳайси касби доимии худ ҳамчун сарнавишти худ интихоб намудед? Чӣ сабаб шуд? ё ки ягон ҳолати тақдирсоз буд дар ин масъала? Voilà. Parce que c'est un beau métier, la cuisine. La cuisine, c'est le partage. La cuisine, c'est des rencontres. Et la cuisine, c'est l'amitié autour d'un repas. барои он ки ин касби бениҳоят хуб аст, мо бо ин касб бо мардум ошно мешавем, якҷоя хӯрок мехӯрем, дӯст мешавем. Et surtout, pour aimer la cuisine, il faut avoir un bon appétit. ва махсусан барои ошпази хуб шудан иштиҳои хуб доштан дар кор. иштиҳои хуб доштан дар кор. Фаҳмо, бори аввал вақте ки хӯроке омода кардед, ки барои шумо илҳом бахшида буд? ё ки чӣ илҳомбахши шумо шуда буд дар он вақт? Хӯроки аввалини шумо кадом хӯрок буд? Oh là là, la question, elle est terrible, hein, parce que je peux te dire que j'ai fait beaucoup de plats depuis. Donc, il n'y a pas réellement une recette particulière. Hein. Il y a, à table, c'est surtout un moment de partage et de convivialité. On peut très bien passer un très très bon moment à table avec une bonne tartine de pain grillée avec un très bon beurre dessus. Hein. бисёр саволи мушкил аст, ман гуфта наметавонам ки аз куҷо ва чӣ гуна сар кардам ва ин аз ҳамун як хӯроки оддие ки дар сари дастархон мехӯреду ба шумо маъқул мешавад, аз ҳамун оғоз меёбад. Là, la crème, elle est en train de chauffer. On va mettre la gélatine. Donc la gélatine qu'on a mis à ژلاتینро fondre اکنون dans l'eau وقتی doucement. илова кардан ба моеъамон расид. Hein, voilà, donc on l'incorpore dedans. On a fait fondre. онро la crème. об мекунем, моеъ мегардонем. дар кадом маврид мо фаҳмида метавонем ки аллакай ӯ масалан об шудааст ва ман то яканза мебинам рангашам дигар мешавад. Шояд бисёри нафарон ҳатто метарсанд ки дар оҷо рангаш сиёҳ шуда истодааст. ин унсурҳоро чӣ гуна дарк кардан мумкин аст? Comment que ça va être bon? Ben, en fait, on fait juste fondre la gélatine, hein, simplement. Donc là, ҳамун ژелатин дар даруни креми мо ва шакар об шавад. et la vanille ensemble. Ensuite, on a mis sur de la glace pour refroidir. ва мо онро моеъамонро дар болои ях мегузорем то ин ки хунук шавад. бале айн дар ин ҷо ях аст дӯстон.
дар боаш гарм мекунем ба зуре ки ҳамроҳ кардем барги ванил дар ин ҷо креми моеъ ва дигар чизҳо онро баъдан гарму гарм гирифта ба болои анамин яхи мо мемонем. Voilà. Et là, on fait refroidir la crème très rapidement et on va la mettre dans les verres ensuite. زود ما کرم رو در بالای یخ گذاشته خنک میکنیم، یخ میکنیم و اون رو در پیاله ها گرفته خنک میکنیم. در یخدان میگذاریم. як нуқтаи муҳим ошхонаи фаронса ошхонаи машҳур аст, ошхонаи итолиё ҳам ошхонаи машҳур аст. Аммо масалан дар мамлакати мо ман гуфта метавонам ки ошхонаи итолиёвӣ бениҳоят машҳур аст, ошхонаи фаронсавӣ на он қадар. Сабаб дар чӣ ба фикри шумо? Sa question, elle est très bonne. Alors peut-être parce que il y a beaucoup plus d'Italiens qui viennent ici au Tadjikistan. سوالی عجیب، شاید ایتالیایی هایی که به تاجیکستان میآیند زیادتر باشند. Moi, ça me dérangerait pas de venir plus souvent faire à manger ici, tu sais. Comme ça, tu pourrais apprendre la cuisine française. و برای من هم میگوید مشکلی نخواهد بود اگر زود به تاجیکستان آمده خوراک آماده نمایم و به همین واسطه شما خوراک فرانسوی رو خواهید دانست. فهмо. Ман фикр мекунам ки воситаи аввалин барои боз ҳам васеъ ошно кардани тамошобинони барномаи мо аст ва хӯроки шумо омода мекунед. Уман шумо на танҳо худро ҳамчун ошпаз, балки уман ошхонаи Фаронса ва мамлакати Фаронсаро муаррифӣ карда истодаед. Ah bah oui, oui. Et puis surtout, même si je représente la cuisine française, moi je suis aussi heureux de venir pour la première fois dans ton pays ici, parce qu'on m'a invité justement à venir pour faire connaître la cuisine française aussi. بسیار خرسند هستم که مرا برای آمده در تاجیکستان خوراک پختن دعوت کردند و خرسند هستم که من خوراکپزی فرانسوی را به تاجیکان نشان میدهم. як нуқтаи муҳим дар бисёри тарабхона аллакай буданд, зеро ки халқ бо меҳмоннавоз ҳастанд, ҳастанд хӯрокҳои мисалан итолиёвӣ, ҳастанд хӯрокҳои фаронсавӣ ки дар Тоҷикистон ҳам омода мекунанд. Барои ман шавқовар аст донистан ки дар ягон ҷо истеъмол кардани нафар хӯрокро умуман оиди ошпазҳои мо ки хӯрокҳои итолиёвӣ ё ки фаронсавиро омода мекунанд ба сатҳи касбӣ онҳо чӣ гуна баҳо медиҳед? Alors moi personnellement, quand je vais quelque part, c'est pour apprendre. من شخصا هر کجا میروم تنها برای آموختن میروم. Et moi, en français, j'ai pas envie d'aller manger dans un restaurant français. و من همچون فرانسوی نمیخواهم که در کشورهای خارج رفته خوراکهای فرانسوی خورم. Parce que, ah oui, parce qu'après, quand je vais rentrer, on va me poser des questions. Alors, qu'est-ce que tu as vu là-bas au Tadjikistan? Qu'est-ce que tu as mangé? Qu'est-ce qui était bon? چون که وقتی که من به وطنم برمیگردم به من سوال میدن که تو وقتی که در تاجیکستان بودی کدام خوراکهای تاجیکی را خوردی؟ Bon. نه خوراکهای فرانسوی را. Là, les crèmes sont prêtes. Donc, on va les mettre au frigérateur. کرم ما آماده است و ما آن را برای سخت شدن به یخدان میگذاریم. яхдон мегӯем. Чанд муддат бояд ки дар яхдон нигоҳ дорем анамин креми омода шудаи моро? On en a pour 15 minutes, 20 minutes. تقریبا 15-20 دقیقه. 15-20 دقیقه. خوش тамошобинони азиз, бори дигар муроҷиат мекунам ба ҳар шумо ва мегӯям ки имрӯз дар меҳмонии мо шумо яке аз ошпазҳои пешсафи Фаронса, ин ҳам бошад Фарида Кисемонӣ ҳастанд ва баъд аз тамошо кардани як навори ҷолиб мо боз ҳам дар иртибот хоҳем шуд. ҳамроҳи мо бошед. Et bon, tu vois, comme je t'ai dit dans la recette, hein, on a mis la crème liquide, on a mis le sucre, on a mis la vanille et la gélatine. On a mis tout dans les jolis verres et maintenant on va faire la réduction de jus d'orange au café. طوری که حاضر ما شاهد بودیم ما و قیام خودمون ونیل، شکر و دیگر محصولات را علاوه نمودیم آن را در پیاله های زیبا گرفته در یخدان گذاشتیم و اکنون نارنج را با قهوه یک جایه کرده تیار میکنیم. Donc on va prendre du jus d'orange, donc on prend des oranges qu'on fait presser. ما حاضر شربتی نارنج را میگیریم. خوش. Hein, tu vois, regarde, j'ai coupé de cette manière l'orange, comme ça je peux bien la presser avec les mains sans mettre trop de jus d'orange partout en fait. Hein. ما نارنج را بریدیم به قسمت ها جدا کردیم که آبش خوشرو جدا شده ریزد. فهмо. дар тӯли фаъолияти худ шумо дар кадом тарабхонаҳои машҳур кор кардед ва айни замон кори доимии худро дар ягон тарабхона давом дода истодаед ё ин ки не? Dans mon restaurant je travaille parce que j'ai ouvert un restaurant maintenant depuis 7 ans à Paris. 7 سال می شود که من در پاریس طربخانه خودم را دارم و در آنجا کار میکنم. тарабхонаи кудошон буд? Mais j'ai eu de la chance de travailler dans beaucoup de grands hôtels à Paris, de très beaux palaces parisiens. و همچنین من
имкон доштам ки дар тарабхонаҳои калони парижӣ хусусан дар палас порис низ кору фаъолият дошта бошам. номи тарабхонаи шумо чи аст ва анвои кадом хӯрокҳо дар тарабхонаи шумо ки дар Париж ҷойгир шудааст дар он ҷо дида мешавад? Alors, le nom de mon restaurant, c'est mon nom. Donc, c'est Restaurant Frédéric Simonin, comme moi. Tu sais, номи comme- шумо аст? Ouais, c'est ça. тарабхона ном дорад Фредерик Симон. Exactement. беънат хоксорона монда шудааст дӯстон. Et puis, on prépare une cuisine avec des produits de saison, qu'on a de très jolis produits de saison, que ce soit des légumes, des poissons et de la viande. дар ин тарабхона ман бештар бо анвои мавсимӣ хӯрок омода мекунам, бо гӯшти моҳӣ, бо сабзавот ва дигару дигарҳо. Moi, j'ai eu un parcours très classique. Philippe Legendre, Guylaine Arabian, Marc Marchand, Joël Robuchon. Ils m'ont transmis tout d'abord leur passion et puis leur rigueur aussi. On aimerait bien aussi un jour leur ressembler. Donc ma cuisine est le reflet de mon parcours. Alors un rêve d'enfant, non, parce que déjà à la base je voulais pas du tout être cuisinier. Je devais être militaire de carrière dans l'élite de l'armée. Oui, les étoiles, c'est toujours important pour les cuisiniers. Ça a ouvert des choses forcément. Maintenant, je suis un cuisinier, un artisan avant tout. Je tire. Je pratique le tir sportif. Je me défoule énormément. Je vais tirer, je vais courir. Je fais des sports de combat, donc ça me fait du bien. Macaroni fromage. Moi, je ne sais même pas manger chez moi. Tous les cuisiniers sont blasés, attendez. Ils vont tous au restaurant, ils achètent du surgelé chez Picard. Un guacamole légèrement épicé d'avocat avec une gelée de tomates très légère, tremblotante et avec de la chair de tourteau émiettée, assaisonnée très simplement avec l'huile d'olive citron. On devrait avoir un autre plat signature qui est le petit pot de foie gras, réduction de Porto et émulsion parmesan. Et puis un petit dessert, on est en réflexion. Bon, là j'ai mis l'orange avec la gousse de vanille et quelques grains de café pour donner de la force et on va faire réduire tout ça en sirop. ана дар ин шарбати норинҷ мо қаҳвадона ва ванил илова кардем ва онро низ якҷоя мекунем. то ҷое ки ман фаҳмидам бояд қаҳвадона ба пуррагӣ об шавад. En fait, les graines de café vont juste servir à donner un petit peu d'amertume. мақсади қаҳвадона илова кардан ба шарбати норинҷ дар он аст ки шарбати норинҷ ширин ҳаст ва қаҳвадона талх аст ва ширинию талхӣ якҷоя шуда як маззаи хосаеро пайдо мекунад. фаҳмо. Bon, viens sentir. Viens Фредерик, sentir. бӯяш баромада истода. гӯш дар ҳақиқатам. Sens le café. Hein. бӯи Tu хуб. sens le café. бале бӯи қаҳва ҳамзамон бо норинҷ омехта шудааст як бӯи ғайриоддӣ. бисёри ошпазҳои ё ин ки нафароне ки мехоҳанд ки ошпаз шаванд айни замон моро тамошо карда истоданд. шумо ҳамчун як нафари соҳибкасб чӣ гуна тавсия медиҳед барои нафарони навкор? Alors, mes conseils sont simples. Déjà, quand on fait de la cuisine, on doit mettre de la passion dedans. On doit bien faire les choses avec beaucoup de rigueur et surtout mettre du cœur dans la cuisine. C'est le meilleur résultat qu'on peut obtenir. маслиҳати ман барои ҷавонон ин аст ки мо бояд ба ин кор бо завқи тамом таваҷҷӯҳ дошта бошем, ҳангоми пухтани хӯрокҳо боэҳтиёт бошем ва қалбамонро ба ҳамин касб бахшида тавонем. беҳтарин. ман фикр мекунам ки ин беҳтарин чиз аст ва ин на танҳо ба ошпазон тааллуқ дорад, балки ба ҳамаи касбҳои дигарам ин чиз тааллуқ дорад ва фикр мекунам як формулаи муваффақият ҳам гӯем мешавад. ин пеш аз ҳама хоҳиш. C'est pour tout le monde, exactement, c'est pour tout le monde. Дар Tous les ҳақиқат. métiers. Дар ҳақиқат. Tous les métiers. Дар ҳақиқат. як нуқтаи муҳими дигар, ҳар як ошпазе ки воқеан ҳам соҳибкасб аст, машҳур аст, як мақоми хосаи худро дорад, ошпаз пеш аз ҳама як дастурамали махсуси хӯроки худро дошта бошад. шумо чунин хӯроке доред ки гуфта метавонед ки дастурамали онро шумо шахсан фикр кардаед? Alors, on a en fait
Quand il y a une recette de cuisine, par exemple, un spaghetti sauce tomate, parce que tu m'as dit que tu aimais ça, il y a plusieurs façons de le faire. Il y a la même recette, mais plusieurs façons de le faire. Donc ça, c'est le secret de chaque chef, tu vois. тавре ки шумо гуфтед спагетти хӯрдед, спагетти аз ҷониби ҳар як ошпаз ҳар гуна омода карда мешавад ва ман ҳам ба монанди дигар ошпазҳо метавонам спагеттии хосаи худамро омода кунам ва ин сирри махфӣ аст. Он тарзе ки ман омода мекунам спагетти танҳо ман медонам. Бале, дигар ошпазҳо намедонам. фаҳмо. Аслан тасаввур мекунем як ҳолат, Фредерик, шумо дар ошхонатон кор карда истодед, як рӯзи муқаррари аст, шояд вақти хӯроки нисфи рӯзӣ аст. Чун ҳар вақта ягон кас шуморо огоҳ накард ки ба назди шумо меҳмон мебиёд ва як бора ба ошхонаи шумо президенти мамлакататон омад. Чӣ гуна хӯрок пешниҳод мекардед дар он маврид? Je le laisse choisir ce qui est à la carte. Он чизе ки дар менюи мо ҳаст, президент интихоб намоянд. ҳамон чизе ки дар меню аст, яъне ки ягон хӯроки махсус ё ин ки ягон муносибати инфиродӣ не. C'est un client comme un autre client, c'est-à-dire que moi je traite tous mes clients pareil. ин ба монанди дигар мизоҷон ҳаст. Президентам ки бошанд, мизоҷ ҳастанд. Мизоҷ Он ҳастанд. кас чизи ба худашон маъқулро интихоб кунад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳар хӯроке ки Фредерик мекунад ин аз таҳти дил аст, ин болаззат аст ва ба худ ба кори худ боварӣ дорад. Ман аҳсан мегӯям барои шумо. Voilà, c'est gentil, mais après, effectivement, la cuisine, quand on l'a fait, les gens choisissent ce qu'ils veulent manger. Donc, c'est vrai que de temps en temps, il y a des personnes qui peuvent me demander quelque chose de particulier. Donc, je le fais parce que c'est mon travail et mon devoir de faire bien à manger. одатан мизоҷон меоянду аз рӯи дастурамал, аз рӯи меню хӯрокҳоро интихоб карда мехӯранд. лекин баъзан мешавад ки баъзе нафарон омада хӯроки алоҳида талаб мекунанд ва ман ба онҳо бояд хӯроки гуфтаашонро омода карда диҳам. Donc, on va faire la recette qui est simple. C'est de la chair de tourteau avec une guacamole. Donc, c'est une purée d'avocat légèrement épicée. Et on va faire avec, pour apporter un petit peu de fraîcheur et d'acidité, une gelée d'eau de tomate. Donc, nous allons prendre des tomates Roma, que nous allons tailler grossièrement. Parce que ce qu'on veut faire, c'est les mixer. Donc, ça ne sert à rien de faire un taillage trop régulier non plus. On presse bien pour en tirer un maximum de pulpe. Donc maintenant, nous allons disposer quelques feuilles de basilic dedans. Nous allons rajouter un tout petit peu de piment d'Espelette. Et nous allons simplement le mettre sur le feu pour décanter l'eau de végétation. Donc là, comme vous pouvez le constater, on porte une première ébullition, un frémissement un petit peu fort d'abord pour faire mousser la tomate. Elle va forcir aussi en couleur, elle va devenir beaucoup plus rouge forcément. Et en fait, ce qu'on veut, c'est que une fois que c'est mixé, la pulpe devient une mousse. On la laisse bien monter et on aura l'eau de tomate qui va se séparer systématiquement de la pulpe. On a obtenu l'eau de tomate à partir des tomates mixées infusées avec le basilic. Ensuite, cette eau-là, tout simplement, nous allons rectifier l'assaisonnement et nous allons la coller, la gélifier. Donc pour retirer, il y a deux façons, ou on retire avec une cuillère rapidement, ou avec le cul d'un couteau, on appuie un coup, on fait ça et on a retiré le noyau. Donc avec une cuillère, on va gentiment prendre des petits morceaux comme ceci, aller jusqu'à la peau et surtout pas hésiter à récupérer le verre de l'avocat parce que c'est là aussi où il y a tout le goût. Et maintenant qu'on a récupéré la chair d'avocat, nous allons aller la poêler pour saisir un petit peu son goût et aussi saisir la chlorophylle qu'il y a dedans à l'intérieur. Vous voyez la couleur de l'avocat, donc c'est un petit vert clair. Nous allons le mettre gentiment à chauffer mais sans le saisir parce qu'il ne faut surtout pas de coloration. Un petit peu de sel, voilà tout simplement. Maintenant nous allons déglacer avec un petit jus de citron, l'équivalent d'une cuillère. Voilà. Et donc on fait revenir notre avocat comme ça, tout simplement. Pour passer la purée, on met délicatement un tout petit peu d'avocat sur le haut du tamis.
Et ensuite, nous allons passer de gauche à droite la pulpe, comme ceci. Pour notre avocat, pour l'assaisonner, eh bien tout simplement, on va prendre un oignon nouveau. D'accord, donc nous allons couper et retirer les premières peaux de l'oignon. On va ciseler l'oignon. Maintenant, on fait pareil pour l'ail. Je mets une cuillère de jus de citron, une pincée de sel. Et maintenant, je mets l'ail et l'oignon. Vous voyez, ça précuit un petit peu les aliments. Et on laisse comme ceci pendant une petite minute avant d'intégrer notre avocat dedans. Nous allons bien mélanger, donc toujours sur un cul de poule avec de l'eau glacée, pour que ça soit bien froid, bien figé, bien pris. Nous allons y ajouter un tout petit peu de piment d'Espelette. Une petite cuillère de jus de citron. Et nous allons le mettre au froid avant de couler la gelée de tomate sur le dessus. La recette du tourteau est terminée. Donc nous avons les trois textures, la chair de crabe, l'onctuosité de l'avocat qui est dans le fond et au milieu, pour rafraîchir un petit peu tout ça, la gelée de tomate légèrement acidifiée avec un bon goût avec le basilic parfumé et voilà. То ин ҷониб дар кадом мамлакатҳои дунё будед? Oh là là, j'en ai fait beaucoup. Si tu veux les détails, il y en a trop. агар муфассал хоҳед хеле зиёд ҳастанд кишварҳое ки ман будам. тақрибан бо рақам гуфта медонем ки чанд? Ouais, c'est au moins une bonne dizaine, facile. Même un petit peu plus, parce qu'en fait, quand je voyage, je m'intéresse tout le temps à la cuisine. Un voyage en vacances, en famille, je vais m'intéresser à la cuisine. Je vais essayer de comprendre les marchés, comment que les gens mangent aussi, pour voir si c'est pareil que nous. феълан метавонам гӯям ки дар даҳҳо кишвари олам ман будам ва баъзан мешавад ки ҳамроҳи аҳли оилаам мо ба кишварҳо сафар мекунем ва ҳангоми сафар кардан низ баъзе хӯрокҳо ба мо маъқул мешавад. Унҷо низ мо хӯрок омода мекунем. Alors, фаҳмо. c'est prêt. Donc on y va, il faut y Shula. aller maintenant, regarde. Le Horogumo sirop Moda d'orange, il est prêt, tu vois. Les grains, tu vois, tu peux mettre ton doigt, goûte, метавонед ангушт C'est chaud, hein, зада c'est чашида bien. бинед. tu vois, parce qu'un cuisinier, il faut goûter, t'as vu. Donc là, l'acidité de l'orange et le café. Қадам бо лаззат аст дар хатам. Bon, et bien maintenant, on va faire la камтар panna cotta. маззааш тур шудааст барои чӣ? Ouais. C'est l'orange et le café qui fait ça. қаҳваю норинҷ ҳамин хел мазза пайдо мекунад. шумо бисёр саёҳат мекунед ва дар вақти саёҳат кардан донистани забонҳоам муҳим аст. кадом забонҳоро медонед шумо? English little bit. инглиси. Mais dans la cuisine, il n'y a pas besoin de parler de la langue. On se comprend quand on se regarde. барои хӯрок пухтан забондониам он қадар нақши зиёд надорад. Бо нигоҳ, бо чашм мо ҳамдигарро Les фаҳмида gestes метавонем. de cuisine, c'est manger comme ça, c'est bon. ишораҳои ошпаз ин ишораҳои хӯрдан аст. барои он ки бо инсон хуб шавӣ мегӯянд ки дилашро ёб. дар ин маврид гуфта метавонем ки бояд меъдаашро ёбӣ дар асл. бари Ouais, c'est bien ça, très bon ça. Je vais бисёр retenir ça. фикри нақс. Bon, on fait le dressage. бале омода шуд акнун? Ouais. баъдан чӣ кор мекунем? Et ben maintenant, on va faire la panna cotta. On finit la panna cotta. ва акнун мо дар нуқтаи охир қарор дорем. беҳтарин. Allez, дар нуқтаи c'est охир bon? фурсати хӯрокхӯрӣ наздик шуда истодааст.
идома дорад барномаи бо иштиҳо. Имрӯз дар меҳмонии мо ошпази шинохтаи фағонсавӣ Фредерик Симонӣ мебошанд ва мо хеле ки каме пештар тамошо карда будед, омода кардем маҳлулро, баъдан онро ба яхдон ворид карда будем. Муддати муайян тақрибан 10-15 дақиқа маҳлул истод. Акнун гирифтем овардем ба ин ҷо ва худи ҳозир Фредерик давомашро мегӯянд ки чӣ кор мекунем. Ok mon ami, donc là je vais finir la panna cotta. On a fait le sirop, tu vois, donc on va mettre juste cette petite truc de vanille comme ça qui est bien brillante, qui est jolie, pour rappeler aux gens un petit peu qu'il y a eu de la vanille dans le plat. мо хӯроки тайёр карда истодаамонро ба охир мерасонем ва Tu vois, donc tu mets comme ça dans le verre, hein. маҳлули тайёр кардаамонро истифода мебарем ва дар ҳамин шакл дар болои вай мегузорем ва маҳлулро илова менамоем. Et puis là, tu mets ton petit sirop avec quelques grains de café comme ça, juste pour rappeler qu'il y a eu du café avec la réduction d'orange. ҳамчунин якчанд қаҳвадонаро низ илова менамоем то ин ки донем ки дар десерти мо қаҳвадона низ ҳаст. Беҳтарин. Аллакай омода шуд. Бале, ин якумаш аст омода шуд. Ина, Дуруст? ça. Бо иштиҳо. Бо иштиҳо, бо иштиҳо. Ҳозир мефаҳмем ки бо иштиҳо аст. Ҳоло то охир ба маълум Vas-y. шудааст. Барои ҳамин ман Alors tu мечашам. vas dans le fond comme ça, tu Манам manges bien. мехӯрем, бале. Ouais, қошуқро Vas-y, vas-y. меғутонем Мана ғутонда. Voilà, ouais, pas trop non plus, mange avec le sirop quand même. то hein. охирани камтар аз болотар Ouais, vas-y. баргирем. Allez, mange, prends la crème et prends le sirop en même temps les Мана deux. гирифтам, дуруст? Ouais, voilà. Як рости гап гӯям, як таъми ғайриоддӣ дорад. Ва як бор дигар хӯрам, барое ки умуман ба куллан фаҳмам ки ин чӣ гуна мазза аст. Et mange pas trop, fais attention à ton ventre. бисёр нахӯред. воқеан ҳам бо иштиҳо аст, бо лаззат аст. Ин барои мо як чизи навгонӣ аст. Зейнатам хуб. Аҳсан барои шумо. Merci. Ташаккури Спасибо. зиёд. Ман як бор дигар мехӯрам, то оне ки ман хӯрдан мегирам. Инро хоҳедам, нахоҳедам шумо. Барои чи умад худатон намехоҳед чашидан? Bah vas-y, fais-moi goûter moi. Дар ин Ça ҷо va, аст, ça дар va, ин ҷо ça аст. va, ça va. Дар ин T'inquiète ҷо pas, аст, t'inquiète дар ин ҷо pas. аст. C'est spécial, moi j'aime bien moi. Ce goût d'orange, de café comme ça, avec l'acidité, avec le gras de la crème et la vanille. инро ман ҳам дӯст медорам Аҳа. чунки аз ванилу норинҷу қаҳва омода Ouais. шудааст. як нуқтаи муҳим, ман ҳангоми хӯрокпазии шумо дидам ки шумо дастпӯш намепӯшед. Аммо бисёри ошпазон дастпӯш мепӯшанд. Барои чӣ? Alors en Les fait, gants. moi je vais t'expliquer quelque chose. Les gants, je les utilise quand il y a des choses très sensibles à toucher, quand il y a des choses très sensibles. Mais n'oublie pas que les mains d'un cuisinier, ses outils, ce sont ses mains. Donc si tu veux, il faut sentir les choses. Il faut que quand tu les sens, quand tu touches quelque chose, tu dois sentir ce que tu touches. барои як ошпаз бисёр муҳим аст ки аз дасташ истифода барад. хӯрокҳое ҳаст ки бисёр хӯрокҳои нозук ҳастанд ва онҳоро ҳатман бо истифодаи дастпӯш тайёр кардан дар кор. вале хӯрокҳое ҳастанд ки бе дастпӯшам омода кардан имкон дорад ва ошпаз ҳатман бояд чизҳоеро ки истифода мебарад бо дасташ ламс карда донад ки чиро дар даст дорад. яке бояд ҳис кунад. Ташаккур мегӯям барои шумо. Воқеан ҳам болаззат аст. Ин аз он шаҳодат медиҳад ки дасти шумо болаззат аст. Дасти шумо. Ман барои шумо муваффақият хоҳонам ва аз ҳама муҳимаш хоҳониро дорам ки доимо дасти шумо чунин болаззат бошад. Merci beaucoup. Ташаккур. Ташаккур. барои шумо нист. Дар охир ман мехоҳам ки боз ҳам як тамалиёти махсуси худро барои тамошобинони мо кунед ва умуман чӣ ниятҳое ки доред нисбати мардуми Тоҷикистони азизи мо метавонед ки иброз намоед худи ҳозир дар доираи барномаи мо. Eh ben, je suis très touché d'avoir été reçu par toi ici aujourd'hui dans ce studio et dans cette télé Dushanbe. бисёр хурсанд ҳастам ки моро имрӯз қабул кардед, бо мо ҳамкорӣ кардед. миннатдориамро ба раёсати телевизиони Душанбе баён мекунам ва ҳамчунин ба мардуми Тоҷикистон комёбиҳо таманно дорам. Ташаккур мегӯям барои шумо. Ташаккур мегӯям барои тамошобинони азизи мо.
ин буд барномаи бо иштиҳо. имрӯз ҳамроҳи шумо буданд ошпази машҳури фаронсавӣ Фредерик Симони ва Мубориз Усмонов. ҳамеша бо мо бошед ва бо иштиҳо бошед. хайр. D'accord, il existait d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. D'accord, la petite fille en moi souvent te réclamait, presque comme une mère. Tu me demandais de me protéger. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de mots de rêve, je vais crier. Je t'aime comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. D'accord, je t'ai confié tous mes sourires, tous mes secrets, même ceux dont seul un frère est le gardien inavoué. Dans cette maison de pierre, Satan nous regardait danser. J'ai tant voulu la guerre de corps qui se faisait la paix. Je t'aime comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Je t'aime comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime.
Tu vois, je t'aime comme ça. Imshap Channel.